салом бинандагони Хабар ТG, ман Абиҷон Юсупов бо шумо мешавам. Дӯстони азиз, лайк монданро фаромӯш накунед ва ба канали мо обуна шавед. Дар Тоҷикистон ба ислоҳи қонун дар бораи боҷи давлатиро иҷоза доданд, ки мувофиқи он ситодани баъзе хироҷҳо барҳам мехӯранд. ҳукумати Тоҷикистон супурдани боҷи давлатӣ барои қайд гирифтан ва ё бекор кардани фаъолияти соҳибкорӣ новобаста аз самти онро бекор мекунад. иттилоъ додааст хабаргузории мо. тағйироти пешбинишуда ба Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи боҷи давлатӣ имрӯз аз ҷониби Маҷлиси намояндагони кишвар қабул шудааст, гуфтанд дар парлумони кишвар. ҳамин тавр ҷонеронро дигар зарурати супурдани маблағ барои ба қайд гирифтани ва аз қайд хориҷ шудани фаъолияти соҳибкорӣ, шалки тиҷорӣ ва ё ғайри тиҷорӣ ба ҳайси шахси ҳуқуқи соҳибкории хусусӣ вуҷуд дошта наметавонанд. Қайд шудааст, ки тағйиру иловаҳо мазкур баҳри сарфи вақт ва маблағи соҳибкорон ба ашхоси хоҳиши соҳибкор шудан равона шудааст. ин иқдоми ҳукумати кишвар боис мегардад, ки ҷойи Тоҷикистон дар радабандии Бонки ҷаҳонӣ оид ба тиҷорат ва қайди соҳибкорӣ боло равад. ин буд видеои имрӯзаи мо. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? ҳатман дар комментария нависед. ҳозир бисёр соҳибкорро рафтанд аз